салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки дар канали мо обуна шавед, зеро канали мо нав ташкил аст ва ба кӯмаки шумо ниёз дорем. Агар дар канали мо обуна шуда бошед, мо оғоз мекунем видеои имрӯзара. Рафтем. Чемпиони UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов аз рӯи ҷанбасти соли 2020 барандаи ҷоизаи BBC, яъне ситораи ҷаҳони варзиш шуд. Нурмагомедов имсол боз як бой гузаронид. 24 октябр дар раунди дуюм ӯ варзишгари амрикоӣ Дастин Гейҷиро бо усули нафасгир кардан мағлуб кард ва даст боло шуд. Пас аз бой ӯ аз ба анҷом расонидани карьераи худ хабар дод. Вай дар 29 ғалаба бо бохти 0 қарор гирифт. Ҳамзамон Нурмагомедов аз унвон маҳрум нашудааст ва сарфи назар аз категорияи вазн дар рейтинги ҷангиёни UFC қарор дорад. Олимпиади овоздиҳии онлайн дар BBC ҷавони 32-солаи Русия Ҳабиб Нурмагомедов пирӯз ба штангбардор Арманд Дуплантис, баскетболбози амрикоӣ Леброн Ҷеймс, футболбози фаронсавӣ Венди Ренард ва мушзани ирландӣ Кэти Тейлорро мағлуб карда ғолиб шуд. Соли гузашта бошад барандаи ин ҷоиза давандаи марафон Элуид Кипчоге буд, ки бори чаҳорум дар марафони Лондон пирӯз шуд. Мегузарем ба хабари дигар. Маросими вазнкашии ACA 116 варзишгари тоҷик Абдусамад Сангов бо ҳарифаш Роман Агулчанский рӯбарӯ шуд. Бояд қайд кард, ки варзишгари тоҷик Абдусамад Сангов имрӯз дар вазни 66 кг дар лигаи ACA 116 баромад хоҳад кард. оғози мусобиқа соати 18:00 ба вақти Москва ва 20:00 ба вақти Душанбе оғоз мешавад. мо бошад ба ин варзишгари тоҷик танҳо муваффақиятро таманно мекунем. хайр дӯстон.